Салом алейкум. Имрӯз яке аз батлҳои боз ҳам шавқовартар, ки то ҳол мо интизораш будем, Шаҳбоз 2-2-1-1 бо Пабло баргузор мегардад. Салом алайкум ба кулли Республикаи халқи Тоҷикистон. Хайна ман вызови дарс ки додагием, вызова қабул карда, раки ҷои ҳамун саҳна рафтасем, батла мезанам, ҳеҷ гапе надорада. Ма қапа микрофон ама хаза садо метабасини Шаҳбози дода як як гапа раги гардан ама хаза барои Пабло. Анакем Пабло боша вызова қабул кардагие ба сари баланд. Ма як тоҷика хатма намезанам, пас чисто Black Dark Render 2020 ва ана фаҳмидӣ, ана гӯш каде гӯша чапа чапа гардан шида Пабло хаб кун. Ойна Шаҳбоз омад. Салом алейкум, Шаҳбозҷон. Салом алейкум. Беҳтарин. Шумо ба кадом хотир дар Пабло вызов додед? Як хотири барои мардум шавқ шуданаш, завқовар шудан мебошад. Ман вызови беҳтарин додам. Ман мехоҳам, ки қатъиан Пабло бо ман фристайл бизанам ё ки ягон рэп бихонам. Ая, беҳтарин. Барои пешкаши Республикаи халқи Тоҷикистон ба шаҳрбандии республикаи 2019 ба 2020 пешкаши мухлисон омода мебошам ва обязательно ман гуфтанӣ мебошам, ки дар канал подписатьсяро аёдатон набурорем ва комментариҳои соз нависем. Мардум тоҷик ҳама вақт газӯиша кунем, таҷикам ба пеш. Мо бисёр хурсандем, ки шумо имрӯз батл дорем, аммо мо мехоҳем, ки сабаби ин батли шумо бо Пабло дар чист? Барои пешравии Легат Брендер 2020, яке аз реперистони Республикаи халқи тоҷик наша гуфтеста. Хайр, чӣ хел багем, нашот ягон фристайл мезанем, нашот ягон республикаи халқи тоҷико бахшида мешавад. Шаҳбозҷон, хеле тавр бошад, агар ҳозир мо Пабло интизор мешавем, Пабло ки омада ба пеш мо ҳозир мешавад ва метавонем ба ҳазир шуда. Бале, бале, бале. Ман вызова қабул кардагим, хай чиста ҳозир мегиремш, ами замин то осмона, короче, ждать. Шаҳбозҷон, мо фикр мекунем, ки Пабло ҳам ҳозир шуд байни мо. Салому алейкум, Пабло. Саломат бошед. Пабло, мо шуморо бениҳоят аз омадагии шумо, аз батл доштани шумо хушҳол шудем. Мо боварӣ додем, ки имрӯза батли шумо бениҳоят хуб баргузор мегардад. Шумо нисбати Шаҳбоз 2-2-1 ягон гуфтание доред? Не, бародар, хай мора бародар гуфта даъват кардагим, мо ҳамчун бародар қабул мекунем. То ҷое ки мо фаҳмидам, Шаҳбоз шуморо даъват кардаги, анхе? Бале, бале. Файна, Шаҳбозҷон, Паблора омад. Мақсад шумо дои ба чӣ батл задане ё ин ки? Ман нашоти гап чӣ мегӯм, фристайл атиш батл набо бизанам, чӣ бара я Лагдар Брендер 2020 Шаҳбози дадеяга вызовата Пабло давала бесаки вызова қабул бикунам, биёя ба сари балон барава, ба сари балон ҳеҷ гапе надорада. Мақат чорта тоза мақсад сатомата ба сени Шаҳбози дадеяга ва Хайна, Шаҳбоз чизе гуфтанӣ дошт, гуфтаниашо гуфт. Агар шумо ягон гуфтанӣ доштен, гуфтанӣ бошен, метавонед гап занед. Боварӣ дорам, ба ягон тайёрӣ омадаги шумо. Тайёри сахт қатимам. Мо бениҳоят шудем. Ман тайёри сахт қатимам, адреса. Беги дӯста. Шаҳбоз, я дақиқа, я дақиқа. Аҳо, мо ба майдони батл меравем ва худатон мебинед, шоҳиди ин мешавед, ки кадоме аз яке аз онҳо ғолиб мебаранд. Бачаҳои мо дар майдони батлем. Дар батл мо ҳамея ки ҳақорат намешавад. Бале, бале. Баъди батл чӣ тавре ки мисол бародар буде, бародар мемонед, хафагарӣ қатъиян манъ аст. Танҳо чизи мақсад гуфтушунид. Шунидем, мақсад байни шумо буд, ман намедонам, лекин чиз гуфтани гуфтани ядгирам, просто метавонед фаҳмонед. Сар мекунем озяка ай Пабло, ба хотире ки чи ха, чӣ хеле шумо, чӣ хеле ки шумо маъқул. Мисол, ман нахостам, ки байни ё як ҳамдигар фаҳми бошад, шуто ба ҳамин хотир визифа Шаҳбоз дода буд, лекин шумо хоста ки бо ҳамин худаш сар кунад. Хорошо. Я я чиста блэк дар брендар 2020 визафора мақдудум да бояд қабул бикунӣ. Ба хазева ба зидди ма ҳеҷ гапе надорад, та ба зидди ма наметони биромада да батал. Агаре ки батали тоҷикиро ташкил кардама, иқадар одами зота 250 давлат ма тара нигаҳ мекунава дар ради эфи 74. Ва гӯш кан бо диққат, ба хева ба қаб микрофон, ба хева садо ба та ба сини Шаҳбозе дади як яга э Пабло. Ва ҳеҷ гапе надорад, ва чарати гап намераса, ҳеҷ гапе надорад, тамашави Пабло ҳеҷ гапе неста. Тама гирев номер яка да Тоҷикистон, шоҳ ҷоизара ман мегирам ба халтаи нос. Ва рам. Ман, братан, нестам май одамоиш ки хидма панҷта туз бигирам, дар пеши Шабоз чорта як мегирам. Дар ҷой бошум, не ки гапо ба доллар рафтестай. Пабло омада, қопчаи сумқади тира задестай. Намедони ки против ки рафтестай, гапои Пабло ама ҷода лезва рафтестай. Леки намедони ки, братан, қади ки респе хондестай, мо бародар қади Пабло рафтестай. Рам. Тема дима, фикр мекунам, ки мисол пештари мухлисо дар бораи ишқу ишқӣ гап мезананд. Аслан батлда ин нест, шумо худтон медонед, худтар ин нест, но агар зид набоша, фикр мекунам, дар бораи ишқи бизанем. Я я соли 2019 текст нависта будам, ҳеҷ гапе надорад, дилам рафта буд да ӯ духтари камбағал. Духтари ҳеҷ гапе надорад, аммо пацани обычный ӯ духтари камбағал чизои дарскиро дӯст медошт ва барои ман медодам. Ма айфон 12, чорта сепичка дора, я фонарик хед саба кунад пони худ. Мардами тоҷик пони худ дар шугани ғалтидагиям, ӯ қадар одами зод, аммо пацани обычный дар таи почам ҳаста легенда. 2020 духтари тағадора бой духтараш ҳаррӯзаи ғами мара месӯзава. 24 як соат, 24 як соат да ғами арӯсум будам, 24 2 соат да фикри арӯсум будам. Наким арӯси беақл нараси ба мақсадаш, наким арӯси беақл нараси ба орзуи бадаш. Ва ва роско. Хуб, Паблоҷон, гапҳои Шаҳбозро гӯш кардем, акнун аввал ба шумо. Ё ман мегирим ки намегум ки беги наушник када гӯшод. Ай арӯси да берад мегири, ту намедони чӣ гуфтестай. Пабло барои ту пистолета дастаро зариҷат кардестай. Тира холӣ ки намедони қати ӯ фойда надора. Братан, бишида қиби матас ки шаҳра мегардем, неки кальяна рост ки дуд бите да пеши Пабло. Арӯс чараве ки хича мешихд да турба, намедони ки Пабло суханош барои ту рафтестай дода. Рам. Паблоҷон, дидем ки мақсад хел ай темаи гуфтагӣ мо берун омадем. Мо мехоҳем чиста барои ошиқӣ кунем. Ман намедонам, байни шумо чи ошиқӣ буд, набуд, но фикр мекунем, ки вообще гапҳои шумо фақат дар ин дахл дошт, хато накунем. Хубтара ки барои ошиқӣ алоқа бикунем. Қабул. Ман сарчае ки доштум, намега ки барои ман пишти девор ханҷара задестай дар пишти ман. Май одамош ки нестам багирам лезва, намебарам венама барои як шалава. Дар куҷое бошам, не ки барои як гол мехонам. Братан, дар пеши ман бошӣ, дар ҷой бошӣ, ачи ки ё задагӣ арӯсча дар пушт гаргаги товуш ба терула сукорс айрӯи нол рафтестай. Намедонам, Шабоз, братан, қалвақоша духтестай арӯса дида, не ки намедонам чӣ гуфтестай. Рам. Сарафро Муҳаммад ту гапа духтари тағдор. Раунди сера мегирем дар бораи ҳар як шахсият, дар бораи худш бояд каме маълумот дошта бошанд дигарон. Мо мехоҳем чиста барои худтон батл занем, то есть батл писар дар бораи ҳар як дар бораи шахсияти худ. Я я я сарафро мара ту кадагии ма да Душанбе ҳаракат наканам, ҳараката бе баракат насава. Шабоз ҳаракат када седа дарагаи упергафа. Ҳар як духтари тағдора бе духтараш мебинам, яка сармата даст ралкай бисида. Ва Чӣ не, ҳамин соата багам 249 давлата та хӯрдагӣ оварда да дастам поиск мондагӣ. Воҳ, чӣ сахамар, миллиона миллиона мод ранг мешава, по цвету сара фармон ҳама канг мешава. Воҳ, сукарам. Раунди чорум бораи меравад, ки мақсад шумо бояд ҳамин се раунд че шумо хондед, че ки Шаҳбоз хонд, мақсад бояд минус ё хатогӣ ягиятонро метавонем, мисол, ҳозир прямо барои ягиян гап занед, на баъди ӯ ки айқафо пишти камера гап шавад. Чизе ҳаст, ҳозир даро гап занед, баъди батл ҳамчун боз гуфтем, чихе ки баробарӣ мешавад. Тамом, тамом. Ман мехоҳам ки ай одамое ҳастам, ки ман дита як мегирам, дар ҷои бошам, не ки Шабоз аби дамнош сепи танка қошо рули маласет мада омада против Паблоро задеста, намедона қати ки гап задеста, дар ҷои боша Пабло суханош лазва шидеста, не ки, братан, куткатаи хеле наги хита гарм кадеста, дар ҷои боши, братан, камерара накаш. Рафтим раунд. Воҳ, сарафурума ҳама шаҳрҳои миллион ҳеҷ гапе надорада Павло қати Шаҳбоз. Ва раундои тоҷикии маватара нигаҳ дорад, 250 давлат заряд мекунава Павло ба сени Шаҳбоза оғали заряжата ҳама беҳудай. Ва вай оли тира пистолет надора, пистолета тир надора, вале гӯш кун, ки фикр балоя фикр ҷамъ гапои ёдии Шаҳбози дади як як ҳечи нақша надорум ма, чисто нақшаи брейкдан брендер 2020 барои тама хондасам Павло. Ва я сғрая бичнем, я сғрая мошнем, накам лабой гапа чапа задаги мондаги ин далаба территория ҳаста гапам карол ва туза тускават накунам ба шаш раунд. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Павло. Хайр, мо ба шумо хайрхуш мекунем, мухлисои батл. Шумо чӣ хеле ки шоҳиди ишидем, ҳар чӣ бениҳоят хуб сароидан, бениҳоят хуб суханҳояшон мақсад нисбати якдигаршон гуфтанд. Дар оянда шояд ки бо батл дигар шавад, ин ҳамаш вобаста ахири мухлисонай. Агар мухлисо хоҳиши иро дошта бошанд, обязательно бо ҳар диёра якҷоя карда бо батли дар батли ояндаи онҳо пешкаши шумо мемонад. Э, зинда бошӣ, чистам бародарона, айноми Павло, респект. Ва респектҳои ёдии Павлоро қабул бикунанд тарафи Шаҳбоз дади як як 249 давлата то махра ба Республикаи Халқи Тоҷикистон газуиш Республика Таҷикам из Таҷикистанам клябам Душанбе Данғара. Зинда бошӣ.